муҳориба дар вазни миёнаи UFC байни Шарапуддин Магомедов бо тахаллуси Шара Буллет бо рекорди 11-0 ва варзигари бразилӣ Бруно Силва бо рекорди 23-9 рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг эълон карда гуфт ки ин охирон муҳорибаи ӯ дар вазни 61 кг мешавад. бо эҳтимоли калон ин охирон муҳорибаи ман дар вазни 61 кг аст. эҳтимол барои ин корро кардан 99% аст. агар ки ман дар ин муҳориба ғолиб шавам, пас 100% гуфта метавонам ки ман дигар дар вазни 61 кг баромад намекунам ва ман дар ин муҳориба ғалаба ба даст меорам. метавонед хавотир нашавед. баъд аз ин вазн ба вазни ним сабук мебарам. ҳозир вақти Мераб Дувалишвили омад. ман ҷои чемпиониро барои ӯ озод мекунам, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Шон Омели аллакай шаби 19 ба 20 август дар турнири UFC 292 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. барои чемпион Алҷамин Стерлинг ин чорум ҳимояи камарбанд мешавад. ана барои Шон Омели боша ин аввалин муҳорибаи унвонӣ мешавад. ба фикри шахсии шумо дӯстон, Шон Омели ҳамаро ҳайрон карда чемпиони нави вазни 61 кг мешавад ё ин ки Стерлинг ӯро манъ мекунад? метавонем фикротонро нависен. дӯстон, чӣ гуна ки ҳамаатон аллакай медонем Вартан Асатрян баъди муҳорибааш зидди Аъзам Ғафуров мухлисони тоҷикро бо суханҳои баъди худ пас зад ва ман дар ин бора навор накардам ва навор кардан ҳам намехостам. аммо бисёри шумо хоҳиш кардем ки навор карда фикрҳои худро баён кунам. барои чӣ дӯстон ман навор кардан намехостам? барои оне ки ман ин шахсро мешиносам ва медонам ки ӯ чӣ мақсад дорад ва ҳозир ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам. вақте ки ӯ дар муҳорибаҳои худ бой медиҳад, доимо кӯшиш мекунад ки ягон касро гунаҳкор кунад. дар муҳориба зидди Али Багаутинов бой дод ва медонист ки дар ин муҳориба бой додааст. аммо пеш аз муҳориба бисёр суханҳои калон гуфта буд. барои ҳамин дар назди мухлисонаш баҳона кофта довароро гунаҳкор кард, чунки дар ҳамон муҳориба мухлисони зиёди ӯ омада буданд. ана дар муҳориба зидди Аъзам ҳам қариб ки ҳамаи кор ҳамин гуна буд. ӯ медонист ки бой додааст ва пеш аз муҳориба суханҳои калон зада буд. ӯ гуфта буд ки мухлисони ман зиёданд, лекин дар асл мухлисони тоҷик зиёдтар буданд. Если у них только таджики болеют, то за меня не только таджики, как говорится, я дружу с очень разными людьми, поэтому у меня интернационал, и это намного крепче и сильнее. ӯ гуфта буд ки Аъзамро мешиканам. ягон ҷангвари вазни 57 кг ин ташкилот ба ман баробар шуда наметавонад. аммо дар асл ӯ ҳаматарафа бой дод. як маротиба Аъзам ӯро шикаст дод, як маротиба дигар боша мухлисони тоҷик. Моя цель в этом поединке просто его, как говорится, выиграть, переехать, я не знаю, чтобы это было видно, чтобы судьи видели, люди видели, что да, этот человек реально победил. По поводу превосходства, я думаю, не только его, всех их я превосхожу своим характером и духовной. барои ҳамин бародарон, мухлисони тоҷик, умуман ба суханҳои ин гуна шахсон аҳамият надиҳен ва таваҷҷӯҳе ки ӯ сазовор нест надиҳен. ҳама мухлисони тоҷикро хуб медонанд, ҳама ғолиби ин муҳорибаро хуб медонанд. асос ана ҳамин аст дӯстон. тамоми ташкилотҳои Русия орзу мекунанд ки як тоҷик дар ташкилоташон баромад кунад. медонем барои чӣ дӯстон? барои дастгирии шумо, барои дастгирии мухлисони тоҷик. барои ҳамин дӯстон ҳамавақт зиндаву сарбаланд бошед ва барои суханҳои ин гуна одамҳои паст дилмонда нашавед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то бозидид хонободу сарбаланд бошед.